салом бинандагони азиз, ин барномаи варзиши қавитан аст. Чун мо дар арафаи ҷашни артиши миллӣ қарор дорем, тасмим гирифтем ки барномаи навбатиро бевосита бо худи сарбозон манзури шумо гардонем. бо мо бошед. барозгард ба назди мошин бо китфироз бо дав марш. дар машқгоҳи ҳарбии қушунҳои зудамали қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бо сарбозони ин қисм машқҳои махсуси мудофиавӣ гузаронида устувории бадани онҳоро ба тамринҳои низомӣ санҷидем. маълум гардид ки ин сарбозон устувору ҷасур ва қавитананд. ин сарбозон дар ҳама ҷабҳаҳо фаъоланд, ҳам дар тамрини бадан, ҳам дар рондани мошинҳои зири пӯш ва ҳам ҷаҳидан аз парашют. тавре ки шумо мебинед, мо дар машқгоҳи ҳарбии қушунҳои зудамали қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем. бош собит дар тариқи бурдбори ҳамчукӯҳ, ҳар ки тамкин беш дорад бештар дорад чукӯҳ. барномаи навбатии варзиши қавитан ба рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бахшида шудааст. аз ҳамин хотир мо тасмим гирифтем ки санҷиши устувории бадани афсарону аскарони шуҷои ватанро манзури шумо гардонем. ватан модар барои ҳар яки мо муқаддас буда, ҳифзи марзи он вазифаи пуршарафи ҳамагон, хоса аскарони диловар мебошад. ин барномаи варзиши қавитан аст. санҷиши устувории бадан дар анаҳамин ҷо муайян мегардад. мо дар ҷараён бо тамринҳо, бо анаҳамон амалҳое ки дар анаҳамин хизмат сафи қувваҳои мусаллаҳ масалан аскарон пешниҳод мекунанд, мо ба хубӣ дарк мекунем, мебинем. ҳозир шумо шоҳиди анаҳамин ҳодисаҳо мешавад. табиӣ ҳастанд, бачаҳо санҷиши худро пешниҳод мекунанд ба мо.
санҷиш устувории бадане ки мо имрӯз ҳамроҳи аскарон инҷо ба шумо нишон дода истодаем, ин худ як далолати он аст ки ҳомиёни ватан шуҷоъ ҳастанд, қавиирода ҳастанд. ин дарсҳои тайёрии махсусе аст ки мо ҳозир бо сарбоз якҷоя мегузарем. хуб, меравем. ман ки ҳамроҳ бо онҳо машқҳои ҳарбиро анҷом додам, боварӣ ҳосил кардам ки десантчиёни ин қисми низомӣ ба ҳама амалҳои мудофиавӣ ва амниятӣ омода буда, аз монеаҳо ба хубӣ мегузаранд. офарин дарёни ватан барангони азиз, аҳамин аст санҷиш сувории бадан. шумо гумон накунед ки мо дар толори варзишӣ бо ҳунармандону зиёён дар ҳақиқат онҳо ҳам қавитан ҳастанд, қавиирода ҳастанд, лекин мардони ватан, шердилони ватанан аминҳо ҳастанд ки имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамин пойгоҳи ҳарбӣ, қисми ҳарбӣ тамоми санҷишу матонату маҳорати худро ба мо пешкаш намуданд. аҳсан ба шумо, ин як зинаи хуб аст, чунки дар ин ҷавонӣ нигоҳ накарда ана ҳамин пайроҳоро мегузаред. ягони азиз, тамошобинони азиз, ҳомиёни ватан, хизмат шараф аст. ҳадафи қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон муҳофизати истиқлолияти давлатӣ ва тамоми марзҳои тоҷикистон мебошад. артиши миллӣ яке аз рукунҳои асосии давлатдорӣ ва сипари боэътимоди мамлакат мебошад. ҷавонони тоҷик идомадиҳандаи корнамоӣ ва ҷасорату далерии гузаштагони номдори худ ҳастанд. онҳо бо номи қаҳрамонони халқи худ рустаму шерак, деваштичу спитамен, абумуслиму муқанна, темурмалику восеъ ифтихор дошта худро пайрави онҳо меҳисобанд. акнун мо ҳамроҳи сарбозон дар майдончаи десантчиён қарор дорем. ин омодагии мо, яъне пеш аз ҷаҳидан аз баландӣ омодагӣ мебинем барои баромадан ва ҷаҳидан бо парашют. ҳамроҳи сарбозон, пеш аз оне ки мо аз боло бо парашют ба поён парвоз кунем, якчанд монеаҳо, яъне якчанд санҷишҳое ҳаст ки мо бояд гузарем ва баъдан ба парашют баромада ҷаҳиш кунем. хуб, шумо агар ягон шарт дошта бошед, ҳамроҳи оғоз карда мо метавонем шурӯъ кунем. ҷаҳиши ҳақиқӣ, яъне ба баландии 1500 метр аст ҳадди ниҳоияш. аз ҳамин хотир ин санҷишӣ аст, яъне пеш аз ҷаҳидан аст. ҳозир нишон медиҳанд ишқеле ки масалан ба замин ҷаҳиш мекунанд. марамад як бор шумо пешниҳод кунед. ҳамин хел ҷаҳиш кардан бояд ки мо ҳар як сарбоз десантчиро барои ҷаҳиш намудан ҳамҷо омода кунем. тарзи омода кардан бароз гад анаку ӯ ҳолате буд ки аз дари самолот мебурд. иҷа дар иҷа ҳолате ҳаста ки тарзи фуруд омадан десантчи ба замин, тарзи фуруд десантчи ба замин. ҳар як тупенкае ки мо мебинем лестница кардан мисол 1 метр, 1-1.5 метр зинафоё. бале анави чира мефаҳмонад ки мисол парашюти мо то 6 метр секунд шамол боша, агар ҳамура мефаҳмонад. агар шамол дар ҳолати 2 метр секунд бошад, ҳамин зинафоя ҳамура мефаҳмонад. 1.5 то 4 метра, уш то 6 метра. дар ҳолате ки дар замин парид ҳамин сарбоз бояд ки зону шӯй набошад, нуки пош якҷоя бошад. замин дар ҳолати афтидан бо нуки пойҳо прямо
пол ниступня рост бояд на ана ҳол тоохир мисол дар ҳолати дар замин задан ба нуки поча хамбидан мумкин аст ба куни поча хамбидан мумкин аст тарзи ба замин фаромадан бояд ки дасто ба боло анами ҳолат ин нуки поча бо зону чӣ бошад якҷоя анам чӣ хел машон метам ҳама ҳамин ҳолат анам хел ҳама фаҳмид қатъиян маън аст ба нуки поча хамбидан анами ҳолатҳоро ҳама фаҳмидем на ча ҳолатҳое ҳастанд ки мо шон додастем десантчиёра ҳолатҳои парашютчӣ дар ҳаво ҳангоми баъд аз самолот ба замин паридан бо десантчӣ кадом амала дар ин ҷа иҷро кунад ҳозир мо якта шон метем якум кадом амала иҷро мекунем ба тарафҳо гаштем ба тарафи рост ҷобаҷо кардам баъди ҷобаҷо кардан дигар ҳолат по бояд якҷоя бошад вақте ки по якҷоя ҳамин тариқ бояд ки мо чикор кунем фуруд хамидан мегирем дар ҳолати нигоҳ мекунем ки так парашютчӣ ман рӯ пару ба тарафи шумо омада истодам ман тарафи дасти ростро кашидам шумо тарафи дасти роста дар ҳолати дигар ман пушт хати тарафи шумо омадаистам ман тарафи чапа кашидам шумо тарафи рост ҳангоми дигар ҳолате ки парашютчӣ ду парашютчӣ боло ба боло мешавад шумо сарбоз дар поён ҳастед шумо сарбоз дар боло кадом амала бояд иҷро кард команда мекунед чӣ гап мезанед ҳолате ки парашютчӣ ки дар ду парашют тор ба тор меояд парашютчии бологӣ десантчии бологӣ бояд кадом амалро иҷро кунад баъд десантчии поёнгӣ гап занад ки сарбоз шумо тарафи чапро бикашед ман тарафи ростро барои чӣ барои он ки парашюти поёнгӣ шамолро ба поён мебарад бологӣ дар шамол нарасида купол хоб карданаш чи аст мумкин аст хоб акнун мо дар майдончаи десантчиён қарор дорем бинандагони азиз аз баландӣ зиёда аст 10 метр ҳозир мо санҷиши устувории баданро яъне бо аз ҷои ҷаҳишгоҳ бо парашют ба шумо пешниҳод мекунем десантчиёни мо чӣ хел иҷро мекунанд ин рӯзгори масалан хизмати инҳо аст ки чӣ гуна ҳаракат мекунанд иҷро мекунанд ҳозир як маротиба аз ҳамин ҷои ҷаҳишгоҳ мо дастҳоро гузошта дар ҳамин хел як маротиба бовар кунед зиндагии аскарон яъне сарбозон бисёр саҳл аст мушкил аст кори осон нест хизмат кардан дар ҳақиқат анамин санҷиши устувории бадан аст мо ба шумо пешниҳод мекунем санҷиши устувории бадан дар қисми ҳарбӣ оғоз мегардад шумо омода ҳастед яке аз лаҳзаҳои хуб ман пешниҳод мекунам ба шумо якҷоя як пои чап ба пеш ду се опа рафтем камтар сурат сус шуд бағиён поҳером хел мебардорем ҳаракат ба самти пеш бо дидани амалҳои ҷасуронаю диловаронаи ин сарбозони набард ва матонату ҷасорати онҳо бори дигар ба муҳофизи ватан ва ҳомии марзубуми тоҷикистон будани ин родмардон эътимоди қавӣ пайдо мекунем. нафароне ки дар бари ман истодан инҳо нафарони эҳтиётӣ ҳастанд бояд дарҳол кӯмак кунанд барои тез ба бар кардан пӯшидану ба самолёт ба тайёра рафтану ҷаҳидан ҳозир мо дарҳол парашютҳоро мепӯшем дар ҳолати корношоям шудани парашюти асосӣ
ما استفاده می‌کنیم. там рух медиҳад ки корноши ҳам шаваду мо аз замин бепарашут мешавад ки мақсад купол баъди парашути дар ҳолати шамол зиёд буданд шамол як бора зиёд мешавад парашут шумо нафоид накунед купол дариданаш мумкин аст ино ҳама ба фикрам бо сифату дар ҳолати хуб қарор буданд чунки ба осмон рафтан аз ба осмон ба замин парвоз кардан кори шӯхӣ нест хуб акнун ман омода шудам бовар кунед санҷиши устуворӣ бадан дар барномаи варзиши қавитан дар ҳамин ҷо муайян мегардад вакай муайян гардид ки сарбозони ватан шуҷои ватан чӣ гуна тамрин мекунанд рӯзгорашон чӣ хел аст аз субҳ то бегоҳ то шом чӣ хел тамринҳоро мегузаранд ҷуздони парашют аст аслан вақти ба замин фуруд омадем ин чӣ корро иҷро мекунем бо ин мо парашютамро ҷамъ карда дар даруни ҷуздонаш дохта ба ҷои ҷамъшавӣ ҳозир мешавем яке аз тайёра параму ягонташ кор накунад чӣ кор мекунам бояд ягон ҳолате аст ки ягон кас дастро гираду масалан чӣ тамрине ки дар ҳамиҷа кардаед дасти шумо дар боло ҳеҷ кас намегирад ҳеҷ кас дасти моро намегирад худтон дар ҳеҷа иҷро кардед дар боло ҳар одами оддӣ мадори бардоштани ҳамин парашютҳоро надорад ҳамин хел аз гардани мушакҳои гардан то масалан зонуҳо то мушакҳои пойҳо бисёр сахт мустаҳкам аст нафаре ки қувват надорад нерӯ надорад масалан дар ҳамин ҳолат метавонад иҷро накунад мо дар давраи ниҳоии тамринҳои барномаи варзиши қавитан қарор дорем яъне санҷиши устувории бадани аскарони яъне сарбозони қисми ҳарбӣ ҳозир мо якчанд монеҳои варзиширо яъне зинаҳоро пешниҳод кардем ин ҳам бошад тамрини интенсивӣ аст баъд аз чандин тамринҳои мураккабу мушкил мо омада ба ҳамин давраи ниҳоӣ расидем ҳозир сарбозони мо нишон медиҳанд ки дар ҳақиқат устувории баданашон чӣ гуна аст ва аз ӯҳдаи ана ҳамин зинаҳои варзишӣ чӣ гуна мебароянд масалан турник аст 10 маротиба ба истилоҳ брюс мегӯянд 15 маротиба пресс 35 маротиба барои ишкам ва барои китфҳо масалан бардошта ба замин бардошта ин ҳам бошад 35 маротиба баъде ки иҷро кардем бетанаффус боз анам хел баргашта омада охирон маротиба 5 то турник яъне вазни худро ба боло кашида баъдан ҷамъбаст мекунем ман ҳам кӯшиш мекунам ки дар баробари шумо иҷро кунам якҷо бо шумо ва то охири марра омада ҷамъбаст кунем бо ҳисоб 1 2 3 меравад тамринҳое ки мо дар пеш гузоштем дар барномаҳои пешина дар тобор буд баъзе таҷҳизотҳои бадансозӣ буданд ки бисёр оддӣ буданд турник аз қабили турник ба истилоҳ брюс пресс ва мушакҳои китфҳоро кор кардан инҳо бисёр мураккаб аст инро танҳо дар қисми ҳарбӣ ва дар қувваҳои мусаллаҳ иҷро мекунанд аз ҳамин хотир на ҳар ҳунарманд ва на ҳар шаҳрванди оддӣ ин тамринҳоро иҷро карда метавонад мо ташаккур мегӯем ба аскарон ва сарбозони ин қисми ҳарбӣ хоб ҳамроҳи мо бошед охирон тамрини санҷиши устувории баданро мо якҷо мегузаронем ва ба ҳамин барномаи варзиши қавитанро ба анҷом мерасонем бо мо бошед тамрини охирони барномаи варзиши қавитан дар қисми ҳарбӣ мо ҳозир ба зонуқад мешинем ба истилоҳ приседания метавонед дастҳоро рост карда метавонед одид ва самти пеш гузоштан ҳам хел рекорди гузоштаи пешина нобовар чаноров 93 маротиба иҷро кардан акун аскарон ва сарбозон бояд
ман фикр мекунам аз 100 боло мезанам. Ин барои инӯ ягон монеа нест, мушкилӣ надорад. Хоб шумо омода қоматро рост мекунем, ман 10-15 маротиба ҳамроҳи шумо кор мекунам, баъдан ҳисоб мекунам, иҷро намекунам. бо ҳисоб 1 2 3. Сад, аҳсан, меравем. 1 102 103. мо ба диловарони тоҷик нерӯҳои муҳофизи ватани азизамон эътимод дошта бо онҳо ифтихор мекунем. шуд бачо, ина ман кардам. Тамошобини азиз, ино худи инҳо не ки ман кардам. Ба хотири чӣ? Аввалин маротиба дар барномаи варзиши қавитан зонуқад ба зонуқад нишастанро ҳалол, дуруст иҷро карданд. иштирокчиёне ки пеш омада ширкат варзида буданд, ё тоним ё анамихел нишаста мехестанд. Инҳо сарбозон аскарон то ба охир нишаста хеста 215 маротиба иҷро карданд ва рекорди навбатии барномаи варзиши қавитанро пурра гузоштанд. аҳсан ба сарбозони мо 215 маротиба ба даҳан осон аст, ба гуфтон осон аст, яъне ба ишора осон аст. вақте дар амал иҷро мекунӣ, ҳатто 10 маротиба арақи ҷабин мерезад. 215 маротиба мисли 1000 маротиба аст. ман бори дигар миннатдорӣ. агар ман шумо ман намекардан, то 300 то 400 маротиба кор мекардед. ана ҳамин заҳматҳои шабонарӯзии шумо аст ки шумо устувор ҳастед, қавирода ҳастед, матин ҳастед, ҷасур, нотарс ҳастед. барномаи варзиши қавитан ба анҷом расид. мо сарбозон қавитан ҳастем.